салом дӯстон, имрӯз дар бораи шитоб суҳбат мекунем. Хоб, шитоб чист? Фарз кардем ки ҷисм дорем, ҳаракаташро аз нуқтаи А ба нуқтаи Б ва баъдан ба нуқтаи С ва баъдан ба нуқтаи Д шурӯъ мекунад. Ва ин ҷисм, фарз кардем чунин як ҷисме дорем. хоб, фарз кардем ҷисм аввал дар ҳолати оромӣ буд, яъне суръати ибтидоияш 0 ба 0 баробар буд ва баъдан баъд аз 1 сония суръати ҷисм ба ин нуқта мерасад. Гӯем суръати ҷисм 4 метр тақсими сония мешавад. Ва баъдан боз пас аз гузаштани 1 сония суръати ҷисм мешавад 8 метр тақсими сония. ва баъдан боз баъд аз 1 сонияи дигар суръати ҷисм мешавад 12 метр тақсими сония. Чӣ хеле ки мебинед, суръати ҷисм ҳар 1 сония зиёд шуда истодааст ва зиёд шудааст ба чӣ қадар миқдор? Ба 4 метр тақсими сония иваз зиёд шуда истодааст. Пас мо мегӯем дар ин ҳолат ҷисм чӣ мегӯем? Ҷисм дорои шитоб аст. Ҷисм бо шитоб ҳаракат карда истодааст. ё ин ки ҷисм дорои шитоб аст. Пас шитоб гуфтем ба чӣ вобастагӣ дорад? Шитоб ба тағйирёбии суръат вобастагӣ дорад. Яъне ки агар суръати ҷисм иваз шавад, пас ҷисм дорои шитоб мегардад. Аз ин лиҳоз таърифи шитоб чунин аст: тағйирёбии суръатро дар воҳиди вақт шитоб меноманд. Хоб, анакнун шитобро бо кадом ҳарф ишора мекунем? Шитобро бо ҳарфи хурди А ишора мекунем аз калимаи acceleration. хоб, гуфтем тағйирёбии суръат ки ин делта V аст. Тағйирёбии суръат биёем бузургии векторист дар воҳиди вақт T, ин ки делта T. Пас тағйирёбии суръатро бо делта V ишора мекунем дар воҳиди вақт. Гӯем ки делта T ё ин ки T. ё ин ки делта V тақсими T. Аз сабаби он ки суръат бузургии векторист, мо бояд чунин ишора гузорем. Пас шитоб низ бузургии векторӣ мешавад. хоб, дар ин лаҳза, дар ин ҳолат биёед шитоби ҷисмро ёбем. Аввалан қимати шитоб А Б ишора баробар мешавад ба делта V тақсими T, ё ин ки гӯем V минус V0 тақсими T, ки дар ин ҷо V суръати интиҳоӣ, суръати охира, суръати интиҳоӣ ё ин ки охира ва V0 бошад суръати ибтидоии ҷисм аст. Суръати ибтидоии ҷисм яъне ки суръати аввалаи ҷисм. Пас дар ин ҳолат биёед ин лаҳзаро гирем. Лаҳзаи А то Б, лаҳзаи аз А то Б. Дар лаҳзаи А то Б чӣ ҳодиса рух додааст? Суръати аввалаи ҷисм V0 баробар аст ба 0
ва суръати охираи ҷисм ки дар нуқтаи Б аст 4 метр тақсими сония, яъне V баробар мешавад ба 4 метр тақсими сония. Чӣ қадар вақт гузаштааст барои тағйир додани суръати ҷисм аз 0 то 4 метри сония, яъне 1 сония гузаштааст. Пас вақт баробар мешавад ба 1 сония. хоб, пас шитоби ҷисм дар қисмати АБ ба чӣ баробар мешавад? Тағйирёбии суръат V минуси V0 4 минуси 0 тақсими вақти гузашта 1 сония, яъне баробар мешавад ба 4 метр тақсими сония дар квадрат. хоб, агар мазмуни 4 метр тақсими сония дар квадратро диҳем, ин маънои онро дорад, ки ҳар як сония суръат ба 4 метр тақсими сония меафзояд. хоб, ҳанакун дарсро ҷанббаст кунем. Агар хоб, шитоб чи аст? Шитоб гуфтем тағйирёбии суръат дар воҳиди вақт, яъне ки менависем, ишора мекунем бо ҳарфи А баробар аст ба делта V тақсим делта T, яъне ки делта V тақсими T, ки дар ин ҷо делта V чи аст? Тағйирёбии суръат аст. T бошад, ин вақте сарф мешавад, ки суръати ҷисм ба делта V тағйир меёбад, яъне аз V0 ба V. хоб, воҳиди ченаки суръат метр тақсими сония дар квадрат аст, яъне шитоб чиро ифода мекунад? Маънои физикии шитоб ин тағйирёбии суръат дар воҳиди вақт, яъне ки агар шитоб баробари фарз кардем 4 метр тақсими сония дар квадрат бошад ва ин доимӣ бошад, пас ин маънои онро дорад, ки ҳар як сония суръати ҷисм ба 4 метр тақсими сония меафзояд, яъне дар аввал 0 буд, баъд аз 1 сония мешавад 4 метр тақсими сония, пас аз 1 сонияи дигар мешавад ба 4 метр сония иваз мешавад, яъне мешавад 8 метр тақсими сония, ва пас аз 1 сонияи дигар мешавад баробар аст ба 12 метр тақсими сония. хоб, орзумандам ин дарс фаҳма буд. Саломат бошед.